شهری خوجندم بیا. ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хотиҷа Шаронский, майстери ширкати Атомик. Якумин вохӯрии мо бо лидерҳои ширкати Атомик ва намояндаҳои фаъоли шаҳри Хуҷанд дар суғд баргузор мегардад. Дӯстони азиз, нокта намонад ки дар ин чорабинӣ аз Корея намояндаҳо мебиёянд ва фаъолоне ки дар анамин шаҳри Хуҷанд кор мекунанд барои шумо як омӯзиш, мастер-класс ва як рӯзи беҳад хуб пешниҳод мекунанд. Дӯстони азизи ман, ин чорабинӣ дар кохи Суғдиён 3 июл соати 10 баргузор мегардад. Касоне ки дар ширкати Атомик регистратсия шудагиянд ва касоне ки дар структураҳои мо ба қайд гирифта шудаанд, шумо метавонед спонсоротонда бидроед, бинависед ва оизи чӣ гуна иштирок кардан дар анамин чорабинии бузург, дар анамин қасри бениҳоят зебо маълумоти пурра мегиред. Барои ҳамкорӣ ва дастрас кардани маҳсулотҳои ширкати Атомик ба рақамҳои рӯи экран нависед.